Як саги дигар аз сагбузург шуд. Сага нигаҳ кунед, саги мода, алабай, як ҳафта пас 4 моҳа мешавад. Нигаҳ кунед, сага, саг чёткий бад, чёткий бад, саги аҳлай, ҳичи намега одама, ҳичи намега одама, умуман ҳичи намега. Саги аҳлай, мақсад ки гапгир, фақат ба гапи хуб, бо гапе ки бигӯй, мегирад. 2500 сомониш мега, бо муомила мешавад, бо муомила мешавад. Ина сага нигоҳ кунед, беҳтарин саги хуб, 2500 сомониш мега, бо муомила мешавад, 2000 сомона мерасад сага. Саг як ҳафта пас 4 моҳа мешавад. Нигоҳ кунед, сага ма бу, саг чёткий бадаш. Агар ҳамин саги алабаи мода харидор бошад, дар ҳамин номеро занг бизанад. Чанд ай номеро дака? 003 37 596 занг бизанед. 2500 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Сага нига, чёткий бада, саги аҳлай, ба ҳамин фақат ба гапи хуб. Кичики дигар дар сагбузори чаф кичика нигоҳ кунед, фақат кичик, чупонӣ, чупонӣ, як кичик 1 моҳаву 20 рӯза. Кичик нарай, на гӯшоша бурдагиян, на акак бурдагиян гӯшоша. Нигоҳ кунед, нарай кичик, 1000 сомонаш мега, бо муомила мешавад. Нигоҳ, чупони айда фақат девонагӣ бада, кичик 1 моҳаву 20 рӯза, 1000 сомонаш мега, бо муомила мешавад. Ҳами кичика харидор бошад, дар ҳамин номеро занг бизанад. Чанд ай номер? Дута нол сета чор 66 79. Кичика нигоҳ кунед, беҳад кичики зурай, 1000 сомонаш мега, бо муомила мешавад. Беҳад кичики зур, занг бизанед ҳамин номеро, бо муомила мешавад. Ассалому алайкум, бародаро. Ин ака омадем, ака, худоро шукр, экзаменро супоридем 100%. Ин ака праваро получать кардем, иншалло ки беҳтарин шид. Биёен шумо ина, бародаро, ина биёи, ҳама права кунем. Права хуба, бародарам, чем ая стройка пусоя кор карданда права бигирен. Ина ҳама получен, ина, ина, бародар, ина ҳамин супоридем, ҳамин получать кардем. Ин ака ба ёрдами акаи Зоҳиршоҳ, ин ака 100% ака гирифтем. Ина ҳама инами одамо споридан бе ягон камбудӣ, аҷоибода ака, ҳамаш ҳамара гирифтем. Ҳама ҳами одамое ки дидесен, ҳама правара спорид, получать кард. Ина бо худо ба шукр рафтестем, ягон камбудӣ нестай. Нашуд споридан экзамен, ҳамаш иҷа ёрдам менан, ҳамаш, ягон камбудӣ нестам. Просто меспорӣ, тамом, мерай, 100% получение мекунӣ, сдавать мекунӣ, получать мекунӣ, мезанӣ, мегирам, бо ба ҳамон ҷое ки гирифтам, бо ба ҳамҷара мебарамад. Ина ҳама инами одамои дидестем, ҳамаш права гирифтаган, ҳамаш. Я питбули ҷангии дигар да саргузур чер. Питбула нигоҳ кунед, фақат питбул девонаи гизалай да. 8 моҳа. Гизалай бада, 8 моҳай питбул, нигоҳ кунед. На як бор ҷангиш дохтагиян, задагия. Мегӯянд ки саги, сага як бор ҷанг дохтагиян, саг задагия. Нигоҳ кунед, фақат саг и питбулай номаш чия? Номаш Рембо будай. Як бор дар чиш ҷанг карда, 1500 сомонӣ меганеш, бо муомила мешавад. На нигоҳ кунед, питбула девонагӣ бада. Касе агар ҳамин питбули ҷангия харидор боша, дар ҳамин номеро занг бизанад: 07 10 66 262. Нигоҳ кунед, питбул девонагӣ бад, 8 моҳай, ҷангиайда, як бор ҷанг дохтагия, задагия, тит пит карда. Занг бизанед, 1500 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Питбул киногӣ бада, нигоҳ. Муомилаи хуб дора бо. Як кичикои дигар, кичики неми овчаркай дар сагбузурча. Нигоҳ кунед, кичико, кичико ҳамаш муддан. Чанд қайна як кичико? На як моҳа айта, як ним моҳа. Нигоҳ кунед, кичико, кичикои беҳтарин, панҷта кичика, ҳамаш мудда. На кичика нигоҳ кун, панҷтаи ҳамаш муддаи, фабрича хушвой. Нигоҳ, на кичик. Немецкий. Девонагӣ бадай, немецкий овчарка дия. Нигоҳ, очаша, очаш девонагӣ бадай, панҷта кичика. И очаша намефурӯшам, тоқан ҳамин панҷта кичика. Панҷта кичика 50 сумӣ мега, мо муомила мешавад. Ҳамин ҷои шидиш 50 сумай да. Не, арзон мешавуҷи. Муомила мешава? Тамом, органи. 50 сомонаш мега, бо муомила мешава. Касе агар нами бачаҳои нами овчарка харидор бошад, дар ҳамин номерро занг бизанад: 902 57 00 70. Нигоҳ кунед, фақат кичик беҳтарин навчаш ай ҳамияда махсус бачаҳош. Овчарка очаша кам таисиб гардонда. Нигоҳ ки, беҳтарин овчарка девонагӣ буда. Нигоҳ, 50 сумиш мега, бо муомила мешава. Очаша намефурӯхтиян, ина кичикош.